ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктоми шумост. дар имрӯза видео хонаҳои қимат ҳам ҳастай ва хонаҳои арзон ҳам ҳастай. агар шумо харидор бошед, видеора то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар видеои имрӯза ҳастанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монем. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лаймонитон. хонаи фурушӣ дар ноҳияи Данғара 7 сотиқ заминай, 6 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 500 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ 4 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро ФАВРАН фурӯхта мешавад. нархаш 80 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусизода 7 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хона дар наздикии мактаб, садик, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ 4 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро ФАВРАН фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Худжанд 18 микрорайон, 2 комната квартира дар 6 мошона қарор дорад. 82 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 10 сотиқ заминай, 4 дар хона,
об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар ноҳияи вахш. 4 сотиқ заминай 2 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 195,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри бохтар, қуронтепа, маҳаллаи ҳоҷи шариф. 2 сотиқ заминай 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон. 2 комнатаа квартира дар 19 мошона қарор дорад. 53 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 21 ошонага, 2 лифт дорад. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 173,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёбем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед ва беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама максад саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.